ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дуразватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 13 июни соли 2026 навори ҷолиб кардем. рости гап хонаҳо ва квартираҳо аз душанбе ҳаст. як овози ҷанҷа баромадаистая. ана нарх навоҳои дӯстон хонаҳо бо муомила ҳаст аз баъзеашон, яъне ки соҳибои хона да занг мезанен рафте билен ки чанд қадам меарза ё не. хулоса видео хубай, хоҳишмандам ай аввал то охир тамошо кунен, махултон мешавад. меҳмоное ки нав омадаед бардоро ҳатман обуна шавед, лайкора бизанед. биен дӯстон қиссаро кӯтоҳ мекунем, мақсад олӣ тамошо кунен навори имрӯзара. мегзарем ба эълони аввалмон. бубинед аки дӯстон, дар тарафи Зарафшон, дар рӯпарӯи мағозаи Релакс ки маҳаллаи Ҳуснобод мегӯяд дӯстон, хонаи ҳавлигӣ аст дар Душанбеане тарафи Зарафшонда. дорои 4 ҳуҷра, ами сурати берунаш будааст, равонмон кардан дӯстони азиз. 4 ҳуҷра дорад. нарх навоша мега ҳамо шахсоне ки мақсад харидор ҳастанд биёян аз наздик ку бибинанд хона чанд қадам меарза ё ки не. ана рақамҳои 918 88 29 20 акамон WhatsApp дорад. 988 42 48 57 дар ин бошад дастӣ аст дӯстон. ина марҳамат муроҷиат кунен. ин тараф манзил макони обод, ҳуҷҷатҳош ҳама омода аст. ростӣ мега гарени зурум омада ҳами хонаро мефурӯшем. ина марҳамат бародаро аз рӯи инсоф рафта хонаро бибинен чанд қадам меарза ё ин ки не маълум кунеда баъд харидорӣ кунен. хона дар Душанбе аст, 9 сотиқ замин дорад. нархаш бо муомила. эълони дием доми 10 этажаи чия гифразем чия калидороша мақсад доми машаллоҳ аҷоибай. аз мерем дарнаша иншаллоҳ ки нишон метем хеле домай шоли чина кадем дорада калидор дора берада меброи хеле буди. хона дар 9 этаж қарор дора. ҷой лесинса броякше балкон اینجا خونه ماشاءالله خوب شده درسن. اینجا داخل خونه با میگم 85 کوادرات اینا. این کلیدار اینا در این 80. اینجا ده یک خونه. یک خونه اینجا. اینجا تمام جامع تا ماشاءالله. ما پرچم. خونه در 9 этаж قرار داره. این یک خونه شای. این اینجا باشد نگاه کنید چه خیلی عجایبش کردگین. اینجا یک اینجاش حمام میشود. حمامش که شد ماشاءالله خوشرو میشه. بعد اینجاش حاجت خونه. اینجا دویم خونه. اینجا با یک خونه اینجا بالکن اینه. اینجا بالکن. این بالکن این خونه. شهر این سیم خونه شای. خونه 85 کوادرات های خلاصه. 85 کوادرات. چی گونه؟ دیدی نه صاحب خونه. صاحب خونه هم به خیلی جور همه را نشون بده. خونه عجایی. همش دختگه میدارین؟ کلیدور پرید. نه زور کدگه. این اینجا میشه ده خونه. مقصد اکی اینجا میشه بود اینجا خوب ترک کرده. این خیلی راسته که میخواه میزنه. эълони сеюм мегзарем дӯстон. хулоса ки хито навора диден, ака метавонед ки соҳибхона да занг бизанед. бардорҷоно, касе ки мақсад ба устои электрик мақсад ниёз дорад дӯстони азиз, тамоми корҳои сим хулоса электрикӣ айдисмон меояд мега евромонтаж барқ хулоса ҳамаша тамоми намуди хизматрасониро мо мекунем мега зиёда аз 10 сол таҷрибаи кор дорем. ина марҳамат хонаи касе аз шумо дӯстон кам хеле апасин боша, симош баромадагӣ ё ки чизе ки мақсад дар кор ҳаст сохтан дар масъалаи ҳамин барқ, марҳамат акада занг мезанем мега рафта аз наздик хулосаи гап бо шумо суҳбат мекунаву
мебинад ки ҷои хонаи шумо яъне ки таъмир бояд шавад дар масъалаи барқаш. рақамҳои 003 15 85 85 телефони дастӣ дорад ва +7 915 178 83 14 дар ин бошад WhatsApp. Марҳамат дӯстони азиз, акада занг бизанен. Хай ака ҳаққи хизмата нарх навоша, қати акамон суҳбат кунен, нарх наво мега дастрас аст хизмат расонӣ кардани мо. Яъне хулоса бардоро интихоб аз шумо, пешниҳод аз мо. Дӯстони азиз, салом алейкум. Бо шумо ҳастам Фотиҳат Шаронский, майстри ширкати Атомӣ ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атомӣ камтарак нақл кунам. Аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва бо сифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин мавсимда аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атомӣ бо нархи дастрасанд. барои ҳамкорӣ рақамҳои мо нависед ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем ки худтон харидорӣ. сабаб ҳамин буд ки ҳози гарм шидааст, ана фикри рӯи шуморам кардем барои мазҳо. элони панҷум дӯстони азиз, бибинед ака, боз як квартираи бениҳоят зебо дар шаҳри Ваҳдат. Бача дар доми 11 ошона ага асту квартира бошад дар ошонаи 8 қарор дорад. 380 000 сомонӣ нархи наво ҳозир аст дӯстон. аммо муомилаи бениҳоят зебо аз номи канали ман ҳаст. ба дили пир ҳатман дӯстони азиз марҳамат занг бизанед. рақамҳои 907 090 238 телефони дастӣ аст ва 182 охираш бошад 370 WhatsApp дорад. ин доми нав аст дӯстон. хулоса навастройка таъмираш ба анҷом расидааст. ин квартира ҳама нав аст дӯстон. люкс буфоратон марҳамат бидрони зиндагӣ кунед. интихоб аз шумо бардорҷонон. ва ба маълумотон барасонам ки ҳамихе квартираҳо бошад, ҳатто ки аз наздик метавонем мо рафта видеонавори зинда кунем, хонаҳои шуморо низ дар муддати кӯтоҳ савдо карда битем дӯстон. метро ина зиндагӣ мекунед. лифт ҳамаш ҳаст. дар наздикиш мактаби рақами 3 ҳаст. беморхона ва садик ҳаст ки фарзандакои шумо бозӣ мекунанд дӯстон. дар марказ аст, хулоса назди бозор ва назди лаби роҳдай. ина дӯстон бинандагон, агар харидор бошед, иборат аз 2 ҳуҷра 50 метри квадратӣ дорад. аҳамият дода бошем бардори азиз, веш намоем ки барои реклама мақсад муроҷиат кунен. рости худам як кори хайра сар кардестам, бояд яъне ки тӯй кунам. ана 10 000 нарасиса. ака худам кор мекунам, гуфтам як дарди дил кунем шумода. бардорҷонон, ҳатман барои рекламаи хонаи худтон метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. чаро ина ин ҳам квартира агар маъқултон бошад, айма пешниҳод кардан. ҳуҷраҳои хуб дорад, таъмири нав, нарх маълум, интихоб аз шумо дӯстон. мегзарем ба элони шашмон. ин ҳам квартираи хуб аст дӯстон, бад нест. акнун худтон бибинед. дар ноҳияи Сино аст. ҳолата бинед. састани бениҳоят хуб. дар ноҳияи Сино иборат аз 2 ҳуҷра дар ошонаи 18. ин дом худтон аллакай фаҳмида ки кадом дом аст. домдоми мастерок дӯстон. 53 метри квадратия люкс ремонт кардагӣ, тамоми таҷҳизотҳо ҳастай. ҳамомш ҷудо, ҳоҷатхонааш ҷудо, бениҳоят қулай. ҳаминаш ба ман маъқул. санузел нест яъне дӯстон. хона равшан, сафед кардагӣ, хону қоидақатӣ даромада зиндагӣ кардан аз шумо. рақамҳои 907 64 276 акамон WhatsApp дорад. марҳамат муроҷиат кунед. 520 000 сомонӣ нархи ҳамин квартира. хоҳишмандам комментария безеб нанависонед бардоро. ана ик кухни бад. иҷа стирали машинаву уҷа ҳаммом. нуқтаҳои хуб, яъне ки хизматрасонӣ дар наздикиш аст. элони ҳафтум мегзарем бардорҷонон. боз дар ноҳияи Фирдавсӣ. ана як квартираи дигар дар ошонаи якум ки иборат аз як ҳуҷра аст. и ана сокл нест бардоро. дилтон дур наравад. инҷа сокл нест. як комнатага дар якум ошона бо ҳамон падвал дорад. падвалша хай метавонед ки истифода кунед. хуб, ҳамон ҳоҷатхона як аст. 30 метри квадратия иборат аз як ҳуҷра дар ошона якум. 430 000 сомонӣ дӯстон нарх. рақамҳои 718 88
2 تا 81 аккаунт WhatsApp дорад. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон, идом кунай чӣ ҷой ҷойгакниш ана интихоб кардан аз шумо. марҳамат занг бизанед касоне ки харидор ҳастед. домои чорошонага аст. подвалаш дар ихтиёртон. эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. бози квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ аст. ин ҳам иборат аз як ҳуҷра, аммо дар ошонаи сеюм. дар сеюм ошонаи инам дӯстон дар домои чорошонага қарор дорад ҳамин квартира ва шумо лифт дар кор нест. ҳайки се ошона потон хун медавад, бо мебироем мефурем. рақамҳои 207 01 292 аккаунт танҳо рақамҳои дастӣ дорад. марҳамат муроҷиат кунед. як хонага назди мактаби рақами 99 да. хона дар ошонаи сеюм. дом бошад доми 4 ошонага. маълумоти пурра агар гирифтан хоҳед, марҳамат занг бизанед. ҳуҷҷатҳош 100% техпаспорт низ дорад. эълони наҳам мегзарем дӯстон. бози квартираи фурӯшӣ дар душанбе аст. дар тарафи 82 82 да хулоса. ин ҳам як ошона дар ошонаи якум як ҳуҷра 30 метри квадратия. ҳолаташ састаянаш бениҳоят хуб. манзили макони ободӣ интихоб аз шумо дӯстон. 520 000 сомонӣ 30 квадрата бовар кунед. агар хидмам дар ин нархи гузошташ рости насреним паред 520 000 сомонӣ. хуб, рақамҳои 971 07 охирш бошад 4 та 0. аккаунт ва рақамҳои дастӣ дорад. марҳамат муроҷиат кунед. хулосаи гап ки аз наздик рафта дидантон беҳтар мешавад. мегзарем ба эълони даҳумон дӯстон. бози квартираи фурӯшӣ бибинед ака. дар ноҳияи Сино аст. зарниш сонру зарафшон. доми мастерио кашер бачо ба инобат бигирен. ана ин бошад 2 ҳуҷрага аст. дар ошонаи панҷум лифт 100% қоидавӣ кор мекунад. квадратш хай ништиягай. ниё кунед 2 комната 64 метри квадратӣ дорад. 430 000 сомонӣ нархи наво. рақамҳои 301 09 28 98 аккаунт WhatsApp дорад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ҳолати хона бад нест. састаянаш идеал, не чётка люкс кардагӣ медоред. сар балонда зиндагӣ мекунед. дӯстон, ба охири барнома расидем. ҳатман лайкҳои бесум обуна шавед ва барои қабули рекламатон метавонед ки муроҷиат кунед дӯстон, ки ман проблема ба буром ростӣ. хуб, ба шумо ташаккур дӯстон, ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардем. ман миннатдор. то навраҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон. дора ҷой лестница броякше балконе инеҷа хона машаллоҳ худ шудаша. инеҷа дохили хонай бо мегум 85 квадрат ина. ин калидор, ина дар. иҷада як хона. як хона иҷа. اینجا تمام جا میتوان ماشاءالله. پرچم خونه در 9 اتاج قرار دارد. این یک خونه شای این اینجا باشد نگاه کنید.